салом дӯстони азиз, рӯзатон ба хайр бошад. умедворам сиҳату саломат бо мо ҳастед. хуб, мавзӯи имрӯзаи мо алоқаи ҷинсӣ дар даҳон, танҳо аз ҷиҳати тиббии ин масъала. тиб мегӯяд ки дар алоқаи ҷинсӣ бо даҳон беҳтараш воситаҳои пешгирикунанда истифода шавад, аз ҷумла презерватив барои мардҳо ва плёнкаи латексин барои занҳо. ин имконият медиҳад ки бемориҳои гузаранда паҳн нашаванд ва даҳон тоза нигоҳ дошта шавад. ба ҳар ҳол, алоқаи ҷинсии даҳонӣ барои паҳн кардаи ҳар гуна бемориҳо сабабгор метавон буд ва тиб инро чандон тарафдор нест. беҳтараш даҳонро аз ҳар гуна вирусу бактерияҳо эмин нигоҳ дошт, ки барои бемориҳои узвҳои ҷинсиву даҳонӣ гирифтор нашавад. аз нуқтаи назари инсони бофарҳанг, ба андешаи шахсони бофарҳангу боодоб ва хушрафтор, амал кардани алоқаи ҷинсӣ бо даҳон нодуруст ва зарарнок шуморида мешавад. онҳо мегӯянд ки чӣ тавр кас нисбати модари фарзанди худ метавонад чунин рафтор кард. магар ҳар кас модар ё падар надорад? ва агар донад ки волидайни онҳо бо чунин амал машғул ҳастанд, пас ин ба рӯҳи онҳо магар таъсири мусбӣ медиҳад ё на? магар кас аз фаҳмидани чунин амал дар хусандӣ меафтад ё на? на, ҳеҷ гоҳ ба чунин амали пасти инсонӣ набояд роҳ дод ва худро инчунин дигаронро ба роҳи росту пок ҳидоят кард. алоқаи ҷинсиро танҳо ба узвҳои ҷинсӣ содир кардан ҳосили дурусту комил ҳаст. набояд аз филмҳои шаҳватӣ алоқаи ҷинсиро омӯхта амал кард. алоқаи ҷинсӣ даҳониро накунед ва худро ба пастию пушаймонӣ ва нороҳатӣ набаред. паноҳатон ба худо, дӯстони азиз.